are drumming. Game is coming. We're waiting, celebrating on the stereo. Салом алейкум, бародарои азиз, салом алейкум, бачаёча, ҳамаи он нафарое, ки моро тамошо доранд. Айни ҳол мо рости гап як 10-12 рӯз шид, ки дар тарафҳои Кӯлобон канал хеле буд, бе видео буд. Хайна як видео дар Америка камера омад. Ана ами бекорӣ гуфтам, лучше ами ягон бародаре, ки ози айни ҳол мо тарафи Ховалинг сафар кардастем, мазори Ҳазрати Султон. Ай бекорида бирем мазора. Шумо ай бекорӣ, ки видео бояд мисол бикунем, шумо тамошо кунед, хубтар. Ай мо по-любому рафтесем мазори Ҳазрати Султон. Як рӯз, ним рӯз гаоҷа местем, баъд худо хоҳад мерем хона. Мазора гуфтем, шуморо нишон бутум, бачаҳои Ховалинга, имина бачаҳои Ховалинга, ки ёд кардагӣ бошанд ҷое, ки таваллуд шаган, мисол ҷошон, зодгоҳшон. Имина барои анвоай боз мерем, насиб боша, Ховалинг, мазори Ҳазрати Султон нишонатон метон. Бо мо бошед. Ина рай Ховалинг, навай Кӯлоб омадем як 10-15 минут пеш. Трассаи Ховалинг дар имрӯзе. Зинда бошем, бача, боз мерем, дальше мебинем. Хайнаи иҷа раҳ, раҳи Ховалинг, қариб расидем. Иҷа бисёриҳо ба фикр медонанд, нишон теҷара ҷои харид парид местан, мошино харид парид мекунанд иҷа местан, мошино иҷа харид парид мекунанд. Хулоса, тарбиз парбиз иҷа ҳамунҷа. Короче, қариб шидем, 47 километр пас аз Ховалинг мешем, бачаҳо. Ина, бардаро, қариб расидем. Она кӯҳ пушта иҷа нигоҳ кунам. Короче, истодем, хасалхида сурат бигирем гуфтему. Ина иҷора нишон бутем шуморо. Бо дальше ҳаракат насиб. Ҳастам. Шаҳраки Ховалинг аст. Ина Ховалинг, бачаҳо, анаки иншоалло мазора нишон додем. Мазори Ҳазрати Султон. Ҷа бо иҷа ҳастам. Калго. О, Бیا пес бизанем. Э, песа чо мекунӣ? Иҷа биё, дар бари ма буши, киноро тамошо кун, кайф кун. Э, ма дар ҳаётум надида будам, ки хеле тоҷико худмон киносайт ҳуй мекунанд. Ин сайт аби любой намуд киноҳо ҳастай. Тамошо нуқта тв мезанӣ, индийский, боевики, ошиқӣ, турецкий, мультики, любой чи бизан, меёви. Ҳамин чизи дар ақлат рост мегирад, кино биза, медрои, кинои девона девона тамошо мекунӣ. Бародаро, советон метун, ссылкара дар поёни видео закрепить кардагим, бидроем, бачакҳои худмонанд. Тамошо нуқта тв, ин ҳамиҷа номи сайтчон ҳастай. Кинои биқаги мондагия дар сайтчон, любой намудша меёвӣ. Агар мабодо киное ки маъқултон нашид ё ки киное ки маъқултон несе, да сайти ё бинависеншон, 10 минута киноро мепартоянд, медроен, тамошо мекунед вақтҳои бекорида. Суму жодагия, суму шанатен, ами маъқултон нашид, туғрия. Короче, тамошо кунед, кайф кунед киноро, бародарои азиз. Бародарои азиз, дар мазори Ҳазрати Султон ҳоли тобистон наомадай. Расчод бигирен, каси омадания ҷил пил пӯшен, чизои зимистонатон бигирен, баъд ки сармо набарам. Албои чи инаи овои мазор гузашта, ина шустушӯи нақлиёт ман ҳаст. Дар иҷа мошин шустан табиздари нестай. Таёзи мо ина нав расидем, соат 7 бега. Яй боз насиб боша, дарани мазор медроем, баъд бо дарана ҷои ҳамн ништяк ништяк ша бо съёмка мекунем, нишон. Ба худо, ях кардам деки. Ина шустушӯи нақлиёт ман ҳаст. Айнами ово мегиранд, мебаранд мардум. Ба худо қасам. Безеби бад хунукай. Маюча. Мазоради касе мебраш. Мошин мазор гузашта. Хулоса ина ҷои асосиш ина инҷа буда, бародарои азиз. Мақбараи Ҳазрати Султон Увайси Қарайнӣ ном дорад. Ина даромадгоҳаш ака мазори Ҳазрати Султон меган. Ҳамиҷара асосан назар дорам, ака Амаҷон. Хулосаи гап, бениҳоят амихе природаи кайф мекунӣ, зури бадай, нафаси озоди тозаи хушрӯ мекашӣ. Ба худо, ман зури бад роҳат кесам, я 3 рӯз шуд хоб накардам, иҷа уже хиёл кесам, хобмо гирифтам, хел сер кардам. Барои ки ҳавош тоза, амиқае ки яхай. Биё, намехай, дальше мерем. Ҳозир мерем аз хуша бо ягон ҷои дигараш боша, ҷошам съёмка мекунем, чакои азиз. И акози барои одамое ки на ҷа мазор Ҳазрат Султон надидаянд, барои мо намедонам, мақсад надидаянд. Бисёре ки одамое ки надидаянд, худам лично дуюм бора дидастам. Ана одамои ховалин ҷа дидагиам, ҳамаш бачаҳои ховалин, шербачаҳо ҳамаш ҷаро медонанд. Хай, ина иҷа ҳамо гуфтам ку мазори Ҳазрат Султона, ай бараш инаҷа чишмае, чишмае ки мехӯри, дандонот кун мешава, ай хунукиша. Морозильник паразильник иҷа дар кор нест. Биё иҷа. О, мардум ов мегиранд, ҳамиҷа мегиранд, махлашка махлашка дар ов мебаранд. Хулоса, ови фоиданок будай. Ови инаҷа номаш ҳаст, чашмаҳои чашмаҳоро ифлос накунед. Шустани дасту пой дар чашмаҳо ман аст. Даст по танашу чиркора наёрем бо ай ҳар ҷо иҷа бошад. Иҷа окей мекунед. Биё, фақат ба ягон ният мезанад. Биё. Ала ё при кружка нимжа сива. Кружкара мегирӣ, мевардориш, тамом. Нигоҳш намекунӣ дигар. Ова тозагӣ шавӣ, ова бугӣ. Ова омадесай. Ова омадесай. Хулоса, ина кружкара ту мезаниву мегирӣ, дигар нигоҳш намекунӣ. Мисол, совет метам, бачаҳако, биёен, биёен, беҳтарин ҷой як рӯзона сарф кунем, ки мазори Ҳазрат Султона биёен, зиёрат кунену яъне овои чишмаҳо бихӯрен, чишмаҳои хеле ҳақиқӣ табииянд, шифобахшанд. Бихӯрен, иншоалло, беҳтарин мешавад. Раҳ дар сӯхте сабдам, ай гармира ҷомаам сармои чин бурде, сармои намечи. Хай, мебахшем ки ман оператор надорам қатъи, ман хел просто гуфтам ки барам ака ҳамиҷо омаде сабдем худмо, гуфтем ки по пути съёмка мекунем, нишонтон метам. Ина ин ҳами дарун дар ховаи мазори Ҳазрат Султон, ин ҳамиҷои бародарӣ чӣ хеле ки меган ҳамагон, мо мефаҳмем. Ина ина чашмаҳо нависагия ки комужда чӣ мегӯӣ, бародаро, ҳамаш нависагия. Ина видеоро стоп кунед, пауза кунед, бихонед чӣ нависагиай. Анами инами чашмаҳо, ина ҳар якташ, ина якташ, ина дуташ, ина сеташ. Хулоса, ина бародарҷон, бениҳоят зур. Ҳай, бародарои азиз, инаи ҷое ки дидесен, хоначаҳои като ё кат меган, веран кат, барои меҳмоное ки айраи дур меоянд, мақсад желание дошта бошанд, агар семейный меоянд, мисоли гап, ё рафиқошон қати меоянд, фарқ надорад. Мақсад на ҷода хоб мекунӣ дарони мазора, иҷа ҳеҷ ҳеҷ намега, некиам қай хунук мехӯри. Иҷа курпа курпача дора бо инаи хоначаашда, ина ду се та хели ҷой иҷа шамбу буд. Мақсад фурат шабо иҷа хоб мекунӣ, ба ҳазор дам мегирӣ, саҳарӣ мехези, бо инаиҷа ҷои типа кухняй, мисол ягон чи шикор накия, пеш заргӯш паргӯша, иҷа ҳама чиз аст. Ай боло меган хирс мея, ту ҷураи мая, ҷураи хирс. Мақсад чизи мефорад, бояд худат меёри, мирх пир жарить мекунӣ. Иҷа кухняй типа Худат пӯст мекунӣ, жард мекунӣ, шашлик мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, форат мекунӣ, ба ҳазур мезанӣ, баъд рекорд мефирсарӣ. Хеле ҷо чанд та дорад, ҳаё онҷа бояд таида. Инҷаш чи ай? Инҷаш ҳам ҳаму меҳмонхона бифорад, хоб метавонӣ бифорад, мамозутам метавонӣ, масҷид ҳаму кухниш, аловхона мегем мо. Хай, хулоса, ҳам хеле да, ин як гил пил ҳаво, ҳамин ҳавош ба дараҷаи олӣ тоза, кайф мекунӣ. Хобум парид, беҳад хоби сахт доштум, э, ба худо, чанд рӯз шид хоб накарда будем. Айн ҳамин буд сайри гашти мо дар як рӯзи мо, як бегаҳи мо дар Ховалинг, дар мазори Ҳазрати Султон. Зинда бошем, бачакои ча, хаёзи яке шид бо ягон чизга съёмка мекунем. Рафтем. Хай, бачакои ча, ина инҷа масҷидай, масҷиди асосӣ, ҷое ки оз дидем, ина ҷай, иҷа мешава бухонӣ, нишон шуда якардон дигар. Иҷа мешава намоз ҳам бихонӣ, мешава хоб ранги меҳмонхона. Анаи ин масҷидай, имина масҷидай, ҷои намозгузорӣ. Ва инаи каторам ҳам хеле меҳмонхонаҳое гуфтем, ки мисол хоб мекунӣ, ина иҷа як галаи дигар, ина ҷай бо ина як кат, ина як кати дигар, ина як кати, се кати дигар. Масҷиди калони хиши просто имрӯз бо борон зад, хунуки бачид ҳаво, ҳамин сабаб меҳмонҳо ҳама рафтан, тур додан. А так иҷа гарани одам бисёр, акай Омаҷон? Иҷа одам бисёри бадай, мақсад ози беҳад хунукай, мо омаданда ҳамин нолиягоф сас када рафтесад. Мо гуфтем, мо девонаи, мо мерем, фар надорам, рафтем. Беҳад зур, бачаҳои Ховалинг, шумо ҳам хеле ҷо доштем, ки ба қуввате шаҳрҳои Ховалинг хеле ҷо хабар наметем, на биё бугӯ ака меҳмон дорем ки не. Шукр мекунам, зинда бошем. Ҳамин акам бачаи Ховалингай, акай бигем родной макатим, чандин сари сол шид, удоф ҳам омада будем, идоф хай чанд бор дигем бора иҷо омадасем, а так Ховалинг омадагим. Ҳамин бародари наздика ҳамин меҳмондорӣ мокард, азор раҳмат, ака. Комментария бинависед, чо раҳмат чӣ бигӯен, шербачаҳои Ховалинг. Ира ҳама мешиносам, просто ҳозир пеши камера. И катора мегӯен, и като барои рӯзои гармай. Иҷа ака сад гармам боша, сарқинакай хеле арақ намекунад. Рӯзое ки гарм бад мешавад, чанорро дидесен, мақсад бениҳоят зури бадай. Ман дар таи хеле чаноро бисёр шудаги авқот хӯрдагиам дар блог хонаи худ монда. Инаи като барои ҳамон қае ки гарм боша, меои таи чаноро да мешинӣ, мехонам, бо хеле билбило ҳастанд, майна пайна саҳба ҳастай. Като барои ҳамин қай бо обед пабед мекунӣ. Просто ҳоз бегаҳ шудаги, так рӯз боша иҷа соя, кайф мекунӣ. Вақте кайф ба охиреш расидем, короче говоря, боз як ага пеш даҳани дарвозааш мекунем. Ба ҳамин панотон, ба худо, бародари азиз, зинда зинда рафтем. Ман ҳоз биланд гап мезанам, барои чи яке шамолай ҳозм пас нарава, бо яке соз боша, хай мазоқ накунем, барои ҳамун страховка кесам. Магазино мара сармо зад, ях кардан бирафтаян. Мақсад иҷа қуруд пуруд, семечка, чизое ки мисол тамошо кардан мехӯри кунам, хеле чизо мефурӯшанд, носки пакс паски, носки паски, ова ана одеял, кожанка, куртка. Тобистонда савдои кожанка ёзурад, зимистонда не, ин тобистонда савдои курпа, курпачаш зурай. Хулоса, ин магазино ҳамашам хеле чизоанд, метавонем ки бо аҷа савғотӣ бигирем, бирен, беҳтарин ай, зурай. Бародари азиз, ин аҷа даромадгоҳ шай, бигем ки дарвоза, яъне даромадгоҳи мазори Ҳазрати Султон. Ин ҳамин тамед рой бихӯрад, ита пиёда мерай, уҷа дарвоза маҳкамай, барои ҳаму ита мерай, ита медрой. Короче, ҳаму аялав мерай, ин ҳамин дарвоза даромадгоҳ шай, съёмкаш шуд биёя. Мақсад, мо мерем ба ҳами ҳазору ҳамаду нафарое ки тамошо кардем видеора. Ҳазор раҳмат, бародаро, ки дар комментария гапҳои беҳтарин нависен ода менависен. Точнее, ма беҳад гӯшт мегирем бо ба ҳамин гапҳои шумо. Инҷа хеле нахӯрдам. Хай, бо видеои нава интизор мешем, бародари азиз. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Бо мо бошем, видеои наву зуру беҳтарина ждать кунем. Обод бошем.